салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин хел котлет аз гиречкаро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин ба мо лозим аст гиречка, 1 дона пиёз, 1 дона сабзӣ, 3 зубчик чеснок, 1 дона тухм, 2 қошиқ орд. Дар аввал мо гиречкаро гирифта дар оби ҷӯшонидашуда меҷӯшонем то пухта нашавад. обро каме намак мекунем, баъд меҷӯшонем. баъдан сабзиро гирифта аз дандонҳои майдаи турбтарошак ҳамин хел мегузаронем. чеснокҳоро низ аз ҳамин дандонаи майда мегузаронем. пиёзро бошад аз дандонаи каме калон мегузаронем. ҳамин хел ки гузаронем, дар ин ҷо гиречкаро мо бардоштем, пухт ва нағзакак якҷоя мекунем. каме намак мекунем, боз бо таб мехӯрд. ва 1 дона тухмро меандозем. нағзакак якҷоя мекунем. пас он 2 қошиқ ордро меандозем. нағзакак бо дастамон якҷоя мекунем. ба муддати 5 дақиқа ҳамин хел якҷоя мекунем ва гирифта ҳамин хел дастамонро дар об тар карда ба шакли котлет медаронем. дар ин ҷо мо бирён мекунем. ҳар як тарафи онҳоро 2-3 дақиқа бирён мекунем. дӯстони азиз, ҳатман лайк монед, подписатсияро фаромӯш накунед. видеои ҷолиб мешавад. раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед. ҳамин хел тайёр шуд. ба ҳама иштиёитон хайр дӯстон, то видеои оянда.